ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ ба кулли мардуми мусулмон. Иншааллоҳ ки хуб ҳастед. Аввал аз ҳаматон хоҳиш мекунам барои маълумота гирифтан бародарои азиз чӣ қадар метавонем видео лайк монем ва поделиться кунем барои ҳамин хабара расонданам, то шахсое ки бе документ ҳастен дар шаҳри Россия мақсад огоҳ шаванд, эҳтиёт кунанд. Фақат ҳамин бародаро аз шумо хоҳиш чӣ лайк мекунем, поделиться мекунем ва ҳар яктон ҳақ дорад ки фикри ақидаи худтон дар комментария банависед. Аллоҳ аз ҳаматон розӣ боша бародаро ва хоҳару модарое ки тамошо мекунед, ҳурмат мекунед. Чӣ гуфтани ҳастам? Ана бихай ман ай новостиҳо дидам, бо ай ҳамун сайтшон, ҳамун российский сайтро омадам дидам. Путин худаш гап задаги ай рӯзи якум бо строги тарак меқапанд мигранта. Мақсади гап чие ки бародарое ки бе документ аст, бародарое ки ҳастен сари вақте чие барен граница биёен документ кунед, ҳаракат кунед бародаро, хоҳаро, модарое ки тамошо мекунед, ҳаракат кунед ки корои официални бисёртар кунед. Рӯз ба рӯз хай хитон дидаистед ки рӯз ба рӯз Россияро патина қимат карданд, квартираро қимат карданд. Хулоса ҳама чиз рӯз ба рӯз қимат шудааст. Ба ҳамин хотир мақсад ҳаракат кунед, кӯшиш кунед, ба документ бигардед, эҳтиёт кунед. Фақат сами главни аҳамияти бародарои азиз ки эҳтиёт кунед. ҳазору шиям кунем шаҳри мардумай. Ба ҳамин хотир аз ман хоҳиш ба ҳамаи бародарое ки ҳурмат мекунед, тамошо мекунед, чӣ мекунед, кӯшиш кунед мақсад граница бирен биёен документҳои нав кунед. И хубиш ҳамие ки мақсад як ҷо ҳам сари баланд хадиам гап мезанӣ ки и давлати дар корш ҳамун патент тамоша регистрия тамоша дар корш депортат мекунав. Мақсадам че камтара камбоша бо эҳтиёт кунед бародарои азиз, дар ҳар ҷое ки бошед мебинед мақсад эҳтиёт кунед. Хоҳишем аз шумои бародаро. Баъд чӣ гуфтани он ҳастам бародарои азиз, ин парада номраи хидмай ҳама вақт мегӯям ҳама видеом авиакас амай ва и парада номраи акаи муслим аст, авиакаси муслим ки дастафташ ба Тоҷикистон ба самолет омада 24 соат рафта мераса бародарои азиз. Касое ки мақсад мехоҳем ки ягон документ дорем, телефон дорем, хулоса чизое ки дорем ки мехоҳем ки Тоҷикистон роиш кунем ки намин рӯз бутеш пагаи Тоҷикистон то бигиша дар метрои Люблино рӯпарои бозор ТЦ мегӯям, бозори ТЦ рӯпарош кафеи баракатай мебари дар ҳамҷа дар дасташ мети пагаи Тоҷикистон метавонӣ ки мақсад бигириша палучатиш кунӣ. Ба ҳамин хотир бародарои азиз касое ки мақсад дастаф телефон, документ, дору, хулоса ягон боре ки мехоҳем ки дастурочни Тоҷикистон бараса дар 24 соат, ин ҳамиҷа номраи акаи муслим аст. Занг бизанед, иншааллоҳ ки бурда мерасонатон. бародарои азиз, билетон мутаассифона як 3 ё 4 рӯз шид, дар рӯз шид қиматтарак зая камтарак ба нархи пешинаш. касое ки рафткен мақсад ҳаракат карден билетҳои самолет до ҳамиам баъд охири гуфтаниам ки бародаро бо мегӯям, хоҳаро, модаро ки тамошо мекунед, аз ҳаматон хоҳиш мекунам эҳтиёт кунед. Баъдан ана видео дар охир як чиз гуфтам, касое ки ҷои кор дорен дар ягон ҷо одамтон дар коре, мақсад 10 одам дар коре, 20 одам дар коре, 20-30 одам дар коре, аз ҳаматон хоҳиш мекунам дар ҳамин номраи мо дар WhatsApp мо занг бизанед ёки дар номраи мо занг бизанед бародарои азиз, омада реклама мекунед то бародаро, хоҳаро, модаро соҳиби ҷои кор шаванд. Касое ки бригадир ҳастен, прораб ҳастен, ягон ҷо ягон коре ки метавонед ки одам қабул кунед бародарои азиз, занг бизанед, мо реклама мекунем бародарои азиз. мардум рафта соҳиби як нола нон шава. аллоҳи меҳрубон аз ҳаматон розӣ боша. худованд ҳар ки ҷое бошед дар потон хоре нахала. як чиз дига дар охир гуфтанем ки бародарои азиз, худованд ҳамата хонаи худо насиб гардона. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.